Бародари, номерои телефоном ҳаст, бародаро. Бисёри баъд як хеле вақт бародаро занг мезанем, бардошта наметавонам, пешам придама. Ина, бародаро, тамошо кунем. 37, 38 таги айфон овардагим, айфон 13 овардагим, 14 овардагим, XS, S21, S22, 53, 33. Кадом бародаро ай шаҳри Душанбе занг мезанем, ай шаҳри Душанбе занг мезанем, Алишида ай пеш гап мезанем, бародаро. Алишида бисёри баъд занг назанем, Алишида ай пеш гап мезанем. Кадом ай шаҳри Ваҳдат занг мезанем, ай шаҳри Душанбе занем, доставка бепула, панҷ намуд карта дорем. Алишида, бародаро, ай пеш гап мезанем. Любой хе телефона, бародаро, дорем. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, бозори Фаровон, дукони 121, уҷадам, бародаро, точка дорем. Наварама, тамошо кунем. Любой хе телефона дорем. Айфон овардагим, бо Хонор овардагим, Редми овардагим, Хуяве. Телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ, рехтагӣ, кандагӣ, экран вайрона биёрем, болои шумта телефони пачка пачка. Бародари, наварамат, тамошо кунем. Оз камакак бекор шудем, дар бораи телефоно маълумот метем. Ина, бародаро, А 53, А 33, А 32, Редми Ноут 10 Про, А 71, М 62. Ина бозура оперативкаи ҳаштай, 256. Редми 11 Лайт дорум, 2011 дорум, ина 1800 сом. Инаи Технои модели нав, 128 ба 8900 сом. Редми Ноут 10 дорум, ина Редми К40, 256 га, оперативкаи 12 дорум. Редми Ноут 11, Ноут 12. Ина, бародаро, тамошо кунед. Номерамон 907 89 18 18. Бародаро, семечкачоқо занг назанед, харидори конкретно занг мезанед, ки хеле харидор бошед. Хеле семечкачоқо занг назанед, семечка чоқида гап мезанед. На, марҳамат, бародаро, номерамон 907 89 18 18. Алишида, бародаро, ай пеш гап мезанем. Бисёр баъд ба телефон гап намезанем. Алишида кадоми мехарем, бародар, харидори конкретно занг мезанед. Доставка 25 шаҳр нави вилояти Хатлон, доставка бепуло. Кадоми телефон мехарем, 6 моҳ гарантия. На, бародар, марҳамат, тамошо ки. Ҳозир бо мақсад дига моделорам нишонтон метавон.